زنده باشیم با این سوال تا این سوال هم مرا میتیه که برای چشم را پیسای دنگره میگن دهقان داشتم نه دل چرا اسمی مرجانه رو عوض کردید؟ یک نفر دوست شما اقرار شد که دل کاولرهایش رو تez tez عوض کرده از حساب آنها دغدغه کرده میگردد. راست است؟ تو را من دوست میدارم ولی این را نمیگویم چرا؟ چونان از عشقت میسوزم ولی این را نمیگویم بگو فرصت است. دلیا گفتم خاله کنیم و چوجتو گفته گوش کنشین مرا بچه جان راز دلک تطبه ما بفهمان نه اولی بگین که ما کاولر دارم دروغ ای گفت من دختر پول و مالم چشمک زنم صد بچه پیش پایم میافتد فرق ندارد که داماد دهقان است یا اینکه بامج است و یا اینکه بیزنسمن است. دل راضی هستند که خانه دار شوند. بله خودش بسیار گوش میکنم مثال استوریا میکنم شبا گپ میزنید SMS مینویسید؟ نه نیست مثال در بین ما خیلی گپ مثال در یگام جا بینیم سلام علیک میکنیم مثال میشینیم میخیزیم доруҳои алҳадая ба намуди капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад пешниҳод менамоем ки барои нест кардани кир ва баровардани ришу мӯи сар агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед ки фарбеҳ шавед пас аз доруҳои бца протеин ва генерҳои софсавдо истифода баред. доғҳои сафедии пӯст ва хубтар кардани биноии чашм кӯмак мерасонад. даставка ба ҳамаи шаҳрҳои русия, санкт петербург ва офисҳои калони ширкат қарор доранд. аз номи канали меҳроб про нависонед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. салом тамошобинони азиз, салом подписчикони канали меҳроб про. инак боз дида ба дидор расид. дар барномаи рӯбарӯ қарор дорем ва бо шумо ҳастам ман Рустам Азимӣ. дар барномаи мо қарор дорам яке аз духтарони чолок, ҳунарманд, бисёр ҳам зебову диданӣ, оне ки ҳама рӯза дар Instagram мебинед, тамошо мекунед ва мешиносед. бо лақаби пистаи данғара ҳамагон медонанд. дар саҳифаҳои иҷтимоӣ ин ном аллакай маҳбуб машҳур кардааст. дилияҷон шуморо ба барномаи рӯбарӯ хушомадед мегӯем. ташаккури зиёд раҳмати калон барои даъват. зинда бошед ки даъвати моро қатъ кардед омадед ва мехоҳам сараввал аз саволе пурсам ки чаро шуморо пистаи данғара мегӯянд? зинда бошем ба این سوال تا این سوال ҳама мара метия ки барои чӣ шуморо писаи данғара мегӯянд. این سوال беҳад саволои дуру дарозае маънош беҳад дуру дарозае дар инҷа ки намешавора гуфта ба хотире ки хай ҳами пистара ки якдубор мисол дар Instagram история кардем чӣ кардем баъд ҳамихе номо рафт пистаи данғара. аз писта ягон камоӣ надоред? ҳамеша хандонед зебоед. бигзор ҳамеша шукуфон бошед. ва биёед саволи аввалро ман мегирам ва мебинем ки дар ин ҷо чӣ омадааст. дар ин ҷо омадааст ки шарти аввали барномаи мо байт барак аст. ба ман аз ёд нестимира метавонам хонда айёдаш мебуромада бошам намебуромада бошам. биёед байт барак аст. аввал фикр мекунам ки шумо хонед, дуюмашро ман мехонам. як замоне ошиқи рӯят будам беди ҳайрони сари кӯят будам. ошиқи ман? не ошиқи ҳамон нафаре ки дар ин ҷо шеъраш аст. бале ва биёед дуюмашро ман мехонам. охир чӣ гуна ишқи ту аз дил ба дар кунам ёди туро чӣ гуна бигӯ пушти сар кунам. туро ман дӯст медорам вале инро намегӯям чаро? чунон аз ишқат месӯзам вале инро намегӯям. бигӯ фурсат аст. дилия ташаккур. ва биёд инашро ман мекунам. агар дар вақти рафтан гуфт меоям макун бовар ки ӯ ҷон асту чун ҷон меравад дигар намеояд. фаромӯш накун. афсӯзи ишқ бенасиб афтодам аз шодӣ ҷудо бо ғам шарик афтодам. нахӯр. ташаккур. ишқ омад бар дари ман доду афғон карду рафт. ёр омад хотири манро парешон карду рафт. чӯ гоҳе ёд меорам ки мегуфтӣ ба сӯи ман ҳаёти ман чӯ ҷони ман туро ман дӯст медорам. ман ҳам туро дӯст медорам. аҳсан. фикр мекунам ки кифоя буд ва ин шарти байбарак буд ва тавонистем аз ӯдаш бароем. биёед лифофаи дигарро шумо варақ занед ва биёед бибинем чӣ савол аст. баъзе сарояндое ҳастанд ки мисол бисёр сурдошон ба дили ман наздик мешавад. ман мисол ҳози
дар инстаграм ҳози ҳамаро ҳамин инстаграм мисол мешиносанд медонанд. баъд ҳамин хайхмона история мекунем, ягон сурудхонӣ мекунем, ягон мисол бо рақс ҳам мекунем. баъд ягон мисол баъд мерем дар туи маъракаҳо бо ҳамдигар рӯбарӯ мезанем. Ман бисёр мисол сарояндаҳои худмона дӯст медорам, эҳтиром мекунам. баъд ҳамин хел дӯстӣ пайдо кардем. ҳамин хел дигар то имрӯз яъне дӯстии шумо идома дорад? то имрӯз бале, ман қатъи ҳамашон. конверти дигарро ман варақ мезанам ва биёед бибинем боз чӣ савол омадааст. Дил, чаро исми Марҷонаро иваз кардед? чӣ магар Марҷона номи безеб аст ки номи худро ба Дил? бале, Марҷона номи асосии ман аст. наздикони ман, дӯстони ман ҳамагон медонанд ки номи ман Марҷона аст. номи безеб нест, номи беҳтарин аст. отавочаи ман ба я орзу ҳавас инома дамак мондагианд. бале, ҳамин мисол духтараки майдак будам, ҳама ки меҳрубони дили бузург дори, хеле ҳами чӣ қадр ба одамо сидқа номда, мисол ягон дилором, дилрабо, ягон номи дил қатӣ ки барое ки иқа духтари хубай, меҳрубонай, ба ҳама якай. баъд ман вақте ки инстаграм кушодам ва ба ҳамин хулосае омадам ки хай ба ҳамин нома иқа акшан боша, ҳамин дил монум. яъне ба орзуи ҳамон дӯстонатон бирасед. ташаккури зиёд ва лифофаро шумо гиред, варақ занед ва биёед бибинем боз чӣ омадааст. ин саволро чӣ кор мекунед? яъне савол табиӣ дилябонро нороҳат кард ва нахостам посух биҳам, мо касеро маҷбур намекунем, чун шарти барномаи мо ҳамин аст ки савол писанд набошад, нороҳат кунад, ҳақ доранд оташ зананд. биёед тамошобини азиз бибинем ки саволи дигар чӣ омадааст. як нафар дӯсти шумо иқрор шуд ки Дил кавалерҳояшро тез иваз карда аз ҳисоби онҳо дағдаға карда мегардад. рост аст? не оли бигӯем ки ман кавалер дорум, дурӯға и гап. яъне ки оли шумо то ҳол дӯстдоштаи худро пайдо накардед? не, чаро? намедонам. бисёр аноне ки шояд бас аз тамошои ин барнома анамон дӯстписаро хосгорон ба дари шумо пайдо шаванду биёянд. чӣ мегӯед? шояд қабул медоред? бале, қабул медорам. тамошобинони азиз, агар шумо мехоҳед ки дили Дилияро ба даст биёред, ҳатман ба ӯ дар инстаграма шинос мешавед. ташаккури зиёд. биёед лифофаро ман мегирам аз шумо, ба фикрам шумо. нақш бояд бозӣ кунам. албатта нақш бозӣ кунед, лекин дар ин ҷо гуфта шудааст дар нақши духтари такаббур, яъне катагӣ мекарданд. нозу нузаш истода намешавад. ҳамон духтарро шумо тасаввур кунед худро ва дар филм нақш бозед. Дилияро дар нақш мебинем. биёед. хай ку бинем айдаш метонем биромада наметонем. ман духтари пулу молам, чашмак занам, 100 бача пеши поям меафтад. маро бинед бояд дудаста салом кунед. ман дилам, мефаҳмед? дили сарватманду шинохта. аҳсан. фикр мекунам маҳорати хуби актрисагӣ доранд ва агар коргардонҳои ҳунарманд, агар ки саҳнаи моро тамошобини азиз, лифофаи дигарро ишама мегирем. не шумо биёед ман мегирам. биёед бибинем кани чӣ савол омадааст. Марҷона, мегӯянд ки маҳорати хуби раққосагӣ доред. метавонед бо нозу ишва зери як навои мусиқӣ ба тамошобини мо рақсро нишон диҳед? ҳатман. И матч. Играют они. Побеждаешь ты. бисёр ҳам рақси ҷолиб кардед, рақси зебо кардед. тамошобини мо аҳсан хонданд, хурсанд шуданд ва боварӣ дорем ки писанди эшон омад. лифофаро шумо мегиред ва биёед боз мебинем чӣ савол омадааст. мегӯянд ки шаб то саҳар дар интернети мақсади шумо чие? шаб то саҳар бедоред? яъне шумо шаб то саҳар дар интернет чӣ мекобед? ба фикри ман ҳози ҳама ҳам хеле шидагиянд. не ки ман хай мисол аз сабаби ки мисол история видео мисол тамошо мекунам, химам хоб намебара. рости гап то саҳара бедорем. ҳози ҳама ҳам хелеянд. худтон низ сторисҳои навбанав карда дар инстаграми худ мегузоред? бале. аз ҳамин сабаб фсетием. ташаккур. 24 соат 24 соат агар кобед, Дилияро аз куҷо меёбед? аз интернет меёбед. ташаккури зиёд. биёед савола ман мехонам. вақте ба дунёи сарояндагон, яъне
мутобиқ ҳастед ва ё наздик, ҳатман меҳри санъат ва таронаву суруд дилатонро реш месозад. дил, шумо низ пайрави сурудҳои кадом сароянда ҳастед ва метавонед аз лубои сароянда баҳри тамошобини мо ягон суруд ва оҳанг замзама кунед? рости гап ман ай кӯдаким ами меҳри санъат ами ҳавас доштам ки қатъи ами ҳофизо сарояндо мисол бишинам бихезам бинам ҳамроҳшон бошам. оқа садои хубам надорам, барои ами намехоҳам хондан, хай мехонам. Биёед. аз яке сарояндои шинохтаи хумон нигинамон қуло. ва беҳтарин, биёед. дар лаби обе шаби маҳтобе нозанин ёре маҳи бидоре. беҳтарин. басем қашба чаро шумо фикрива. сароянда намешавед? охир медонам ки овоз надорам, овозам хушк нест. ман мехоҳам сарояндае шавам ки ба мисли сарояндое ки яхе аз шинохтаи хумонам ҳам хеле манам бишносам, бидонам, номишам. И хеле ки просто сароянда намехоҳам шида. агар спонсор пайдо шавад ва хоҳиш кунад ки ман садои туро хуб мекунам, оҳангҳои беҳтарину сурудҳои ҷолиб пешниҳод мекунем, бо ман ҳамкорӣ кун, розӣ мешавед? бале шабо фикр мекунем. ташаккури зиёд. лифофаро ман мегирам ё ин ки шумо? ба фикрам ман мегирам ва мехонем чӣ савол омадааст. дар ҳусну дил ҳусни дилфиребу дилкашу зебову тамошобоб доред. чаро актриса нашудед? чун аз мимикаҳоятон дар инстаграм дида мешавад ки бисёр ҳам як маҳорати хуби актрисагӣ доред. рости гап якчанд кинода гуфтагӣ буданд. инам хеле чӣ хеле шумо мара барномаатон фарёд кардин. якум барномае ки ман омадагӣ мара бисёр ҷо мисол мегӯям ман худам намерам, хиёл мекунам айдаш намебурам. аммо мисол ягон киное ки ба тавре мегӯям мувофиқ ба дил хид мешава дар оянда хеле кино даъват кунанд, чӣ ба кино бозӣ ташаккури мекунем. зиёд. лифофаро шумо мегиред. марҳамат. ба шумо чӣ гуна мард писанд аст? деҳқон, сароянда, милиса ё ки прокурор? кадомаш ба шумо? бизнесмен шояд? рости гап да ман фарқ надора. ҳамин айдаи зиндагиш бироя мисол фарқ надорад ки чӣ вазифа дошта чӣ бошад. вазифа дора, фарқ надора. шояд деҳқон пайдо шавад, кишту кор гандуму зағиру нахуду ҳамин чизо истеҳсол кунад ва шуморо хозкорӣ кунад. розӣ мешавед ки? ин саволи шумо беҳад саволи аҷибая, зурай. не ки дар ҳамин насиби тақдир чизе боша, ман розӣ. фарқ надорад ки домод деҳқон аст ё ин ки бомж аст ва ё ин ки бизнесмен аст, дил розӣ ҳастанд ки хонадор шаванд. бале. ташаккур. саволи дигар, аниқтараш саволи охирон аст ва ман мехонам. дар зиндагии шумо пулу мол чӣ нақшро бозӣ мекунанд? мегӯянд ки ошиқи пулу мол будан ҳам хосияти хуб надорад. ин қадар салон ба салон рафтану орову торо додан маблағи калон талаб мекунад. шумо ин қадар пулро аз куҷо меёбед? ман аввал шукронаи худованд ки мисол аз ҳеҷ кам нестам. ба шукронаи очам, духтари камкам эркачаи очам ки ҳастам, чизе бугум мисол рад намекунам. баъд бо 100 бор шукри дӯстоне ки мисол дар бари мо ҳастанд, моро дастгирӣ мекунанд. ба ҳамашон, ай ҳамашон миннатдорам. дилаҷон, саволи охир чунин аст, мехоҳам посухашро аз шумо шунавам. шумо худро звезда ба қавле мешуморед? чун дар инстаграм хеле шинохта ҳастед, ҳамагон шуморо бо сарояндаҳо мебинанд. худро шинохта мешуморед? ман худам хеле одамеро рости гап шум мебинам ки хича звезда тасаввур мекунам. ман дар умуман хеле одамо чи ай зан чи ай мард маъқулам нестай. як бор киштам хеле нозу ноз кард, дигин бор қатъи ман намешинам. рости гап мара ҳамаи дӯстонам медонанд озе ки ман чӣ хеле духтарам. ба ҳамон хотир қатъи ман мешинанд, мехезанд. ба ҳама якма ман ҳеҷ вақт на звезда ҳис мекунам, на ягон ҳавобаланд. мебинем шумо дар чандин клипҳои сарояндаҳо нақш офаридаед. мақсад ба шумо пул медиҳанд ки дар клипҳояшон нақш бозед? не ман дар чандин клипҳо нақш офаридагӣ нестам. ман танҳо дар клипи Фаридини Хуршед дар ҳамун нақш офаридагим. то мара бисёриҳо мегӯям ё дар ин клип, мисол дар он клип ман бозӣ накардагим. рости гап не ки дар ҳамин Фаридини Хуршед дили худам ки кашид, дар клипаш иштирок кардам, ба хоҳиши худам буд. мегӯянд ки дил ошиқи Фаридини Хуршед аст, яъне ки шумо ӯро дӯст медоред, вале ӯ аз ин чиз бохабар нест, рост аст? не, ман ӯро ҳамчун як мухлис дӯст медорам.
сурудоша бисёр гӯш мекунам, мисол история мекунам. шабҳо гап мезанед, смс менависед? Не нестаед мисол дар байни мо хеле гап, мисол дар ягон ҷо бинем салом алейк мекунем, мисол мешинем мехезем, не ки дар байни мо смс занги телефонӣ нест. бале не ки ман сурудоша бисёр гӯш мекунам, мухлисшум. ай вақте ки Фаридун ҳоли маро намешинохт, ман Фаридунам мешинохтам, мисол ман мухлисш будам. кадом сурудаш писанди шумост? ғами дилро намедонӣ, ҳамаи сурудош писанди ман, не ки ҳамин суруди бо ғами дилро намедонӣ. ташаккури зиёд. ва дилаш чизи дигарро мехоҳам фаҳмам, дар тамоми консертҳое ки сарояндаҳон пешниҳоди мардум мегардонанд, дилаш шуморо вохӯрдан мумкин аст. ба ин қадар консертҳои сарояндаҳо меравед, шавқ доред? бале ман чӣ хеле ки ёзӣ гуфтам ку, мисол ман ай хурдим завқ доштам, шавқ доштам дар ҳамаи консертҳо. мисол аввал ман мерафтам билет мехаридам, мисол қатори аввал охир. ҳозир барои ман ин чизо ба тавре мегӯянд зилёни шидагиае. ради пеш ай хидмаи ҳама вақт. беҳтарин. чаро шумо дар тамоми саволҳои худ калимаи мисолро бисёр истифода мебаред? шояд дар барномаи мо 1000 маротиба номи мисолро гирифтед. чаро? барое ки ман худам мисолам да. сири кушода шудани ана ҳамон лақаби дилия ки пистаи данғара унвонаш мебаранд, то ҳанӯз кушода нашуд. мехостам онро сидқан бигӯед. як дӯсти беҳтарин дорем, номша намегирам. дӯсте ки мисол ҳамаш барои ман наздикан, леки ин шахс дига хел барои ман наздиктарай. вақте ки ман мисол писта мехӯрдум, дар як ҷо шитагӣ будем, ба хесем аёҷа, ба гуфтам ки ами пистара ман нағз мебинам, мисоли хеле хеле. ба гуфт ки дар мошини ман ҳастай пистаи данғара. ахире ки шумо ҳамин савола ай ман кашиден гирифтед. ҳақиқатро гуфтед? ҳақиқатро ман гуфтам. ба гуфт ки ман дорам, гуфт пистаи данғара. ба рости гап ай мошиниш гирифт додак мара пистара. ман ҳамура хӯрда то пеш хонамона омадам, дар ҳақиқат пистаи данғара буда. баъд ман омадам бо история кардам, нависам пистаи данғара. ай ҳамун че дига тамом ман рафтам пистаи данғара. беҳтарин. ана ҳамон сире буд ки мо кушодем ба ричка тамошобини азиз. ин буд барномаи рӯбарӯ бо иштироки Дилия Бону. ҳамоне ки дар Instagram ҳама рӯза мебинед, дӯсташ медоред, мешиносед ва орзуи аз наздик дидани ӯ будед ва инак фурсат фаро расид. ташаккури зиёд. таманиёти худро мегуфтед ба ҳамон нафароне ки шуморо ин қадар эҳтиром мекунанд. раҳмати калон барои даъватон. ман ягон барномада иштирок накардам, якум барнома, ягон хатогӣ, ягон мисол чӣ боша бахшиш, узри зиёд. ба ҳамаи шумо саломатӣ, хушбахтӣ. хайр худованд ҳаматона нигаҳбон боша, ҳаматона дӯст медорум. зинда бошен. навигариҳои мара метавонед дар ҳамон сторисҳои ман бобинед, хеле барномаҳо иншоалло ки ай пеша метавонед тамошо кунед. ташаккури зиёд. тамошобинони азиз, ин буд барномаи рӯбарӯ бо иштироки Дилия Бону. хайр мегӯем, тансиҳату хонобод бошед. барномаҳои мо низ дар навбат ҳастанд.